салом дӯстон, Ромео Лавия як бозингари дигаре аст ки дар Англия барои ӯ ҷанг оғоз шудааст. Бозам байни дастҳои Челси ва Ливерпул. Мисле ки барои Кайседо мубориза ҷараён дошт, ҳамин тавр барои Ромео Лавия он метавонад ҷо дошта бошад. Бо эҳтимоли ғолиб Лавия ҳам гузариш баъд дастаи Ливерпулро интихоб накарда роҳи Челсиро пеш мегирад. Фабрицио Романо хабар медиҳад ки дар пойгаи Челси ва Ливерпул маҳз дастаи шаҳри Лондон пешсаф мебошад. Дар бораи ин ва дигар хабарҳои охирини олам аз видео имрӯзаи мо метавонед маълумот пайдо намоед. Як лайки қиматбоҳи худро гузошта давоми 6-7 дақиқа бо мо бошед. Дӯстон, футболи бошгоҳӣ баргашт ва моро суперкубоки УЕФА ва ҳамчунин бозии навбатии Месси интизор аст. Интер Майами ба меҳмонии Филаделфия меравад. Қаҳрамони Лигаи Чемпионон Ман Сити барои суперкубок рақобат мебандад бо қаҳрамони Лигаи Аврупо Севилья. Чӣ гуна сюрпризо моро дастҳо тайёр карданд. Тамошои рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Челси ба Лавия ҳам шароити беҳтар пешниҳод карда ӯро ба ҳайати худ моил мекунад. Худи футболбозам пас аз андешаи на он қадар тӯлонӣ ба хулосае омадааст ки ба дастаи Челси гузарад. Нархи гузариши Ромео Лавия ба дастаи пойтахти Англия 50 миллион фунт стерлингро ташкил хоҳад дод. Боз чанд миллиони дигар ҳамчун бонусҳо дар назар дошта шудаанд. Романо хабар медиҳад ки Челси бо Саутгемптон аллакай масъалаи трансферро ҳал кардааст. Байни бозингар ва лондониё ҳам маслиҳатҳо пухтаанд. муоинаи тиббӣ ва имзои расмии шаҳрнома корҳои анҷом наёфтаи ин трансфер мебошанд ки дар фурсатҳои наздик ҳалли худро меёбанд. Бо омадани Лавия хатти нимҳимояи дастаи Челси боз ҳам қавитар мешавад. Суол ин аст ки Почеттино дар қисмати марказии майдон кадом тартиби бозиро рӯи кор мегирад. Сегонаи асосии хатти нимҳимояи дастаи Челси чунин мебошад: Энсо Фернандес, Моисес Кайседо ва Ромео Лавия. Бо чунин қисмати марказии майдон метавон чанд стили бозиро истифода кард. Мисол, ҳама ин бозингарон метавонанд ба хатти дифоъ кӯмак расонанд ва дар баробари ин маҳорати хуби тақвият бахшидани ҳамлаҳоро доранд. Аз ин лиҳоз дар равзанаи трансферии ҷорӣ Челси хатти нимҳимояро қавӣ кард. Онҳо бемалол Ковачич, Хаверц ва Кантеро ҷавоб доданд, чун медонистанд ки ба сафи худ ҷавонони ояндадориро ҷалб хоҳанд кард ки тавонанд ба муддати 10 солаҳо дар мавқеи худ беҳтарин бошанд. Ба хотири он ки Челси ба ҷалб кардани Лавия мушарраф гардид, дастаи пойтахт аз Тейлор Адамс даст кашид. Нимҳимоятгари португалӣ Ренато Санчеш бозингари нави дастаи Рома гашт. Романо ин хабарро аллакай тасдиқ намуд. Ренато Санчесро ҳамватани ӯ ва сармураббии дастаи Рома Жозе Маурино мехоҳад чеҳраи марказии дастаи худ гардонад. Рома ният дошт ки бозингари 25-соларо ба аренда бигирад. ӯ то соли 2024 ба ҳисси аренда дар Рома хоҳад буд. Баъдан дастаи пойтахти Италия метавонад ӯро бо арзиши на беш аз 5 миллион евро бихарад. Санчеш дар сафи дастаи ПСЖ қарор дошт, вале дараки ӯ хеле кам буд. Интихоб дар дасти худи Ренато буд. Футболбози португалӣ соли гузашта дар ҳолати беҳтарин қарор дошт. Милан бисёр кӯшиш кард то Санчесро ба Италия барад, вале ин футболбоз ПСЖро интихоб кард. Тавре вақт нишон дод беҳуда Ренато ба шаҳри Париж омад. Худро дар ҷои Санчеш ҳис кунед, кадом дастаро интихоб мекардед? ПСЖро ки дар Лигаи Чемпионҳо аст, вале имконияти ёфтани вақти бозӣ дар он ҷо хеле кам аст, ё Ромаро интихоб мекардед ки Лигаи Чемпионҳоро дар ин мавсим танҳо тариқи телевизион мебинад, аммо дар он ҷо бозингари асосӣ ва ситораи дурахшонтарину чеҳраи марказӣ мешуд. Санчес чанд муддат дар сари ҳамин интихоб монда буд ва дар ниҳоят интихоб сари Рома уфтод. Ин ҷонибро ки интихоб кард метавонад барои карьераш фоидаи калон орад. Нимҳимоятгари португалӣ танҳо чанд сол пеш яке аз беҳтарин бозингарон дар мавқеи худ ба ҳисоб мерафт. Гуфта мешуд ки ӯ ояндаи калон дорад ва яке аз беҳтарин нимҳимоятгарон мешавад. Вале ҳақиқати ҳол он шуд ки Санчеш аз ин даста ба он даста рафта истодаасту то ҳол беҳтарин нашудааст. Леандро Паредес ки тобистони соли гузашта Италияро тарк кард ва дар ПСЖ қарор дорад, бо эҳтимоли ғолиб ба дастаи Рома мегузарад. ӯ метавонад боз ба кишвари дӯстдоштааш баргардад. Дастаи Рома ҳавасманд аст ки бо ин футболбоз кору фаъолияти якҷоя барад. Нимҳимоятгари аргентинӣ гӯё бе ин кишвар буда наметавонад. Бозингари хатти ниммуҳофиза қаблан ҳам дар Рома ҳам бозӣ мекард. ӯ аз соли 2015 то 2017 ба Рома тааллуқ дошт. Акнун футболбози аргентинӣ метавонад дигарбора ба дастаи пойтахти Италия бигзарад, вале ин навбат ӯ зери роҳбарии Маурино бозӣ хоҳад кард.
айни замон Паредес судобози дастаи ПСЖ аст. Аз ин пеш Паредес дар Ювентус дар аренда гузаронд. ПСЖ ин бозингарро дар проекти ояндаи худ намебинад. ӯ дар як сол 5 миллион евро маош дорад. Фабрицио Романо хабар медиҳад ки Паредес бо нархи 4 миллион евро ба Рома мегузарад. ӯ дар хатти ниҳимояи дифоӣ ҳарчанд беҳтаринҳо ҳам набошад, вале дар як сатҳи муайян бозӣ карда метавонад. Мойзес Кайседо ки дастаи Челсиро интихоб карду аз Ливерпул рӯй гардон, дар мавриди интихоби худ ибрози андеша кард. Вақте ки ба ман аз Челси пешниҳоди ҳамкорӣ шуд, ман зиёд андеша намекардам. Дар ҳол медонистам ки барои идомаи корномаи ман Челси макони беҳтарин мебошад. Ман аз хурдсолӣ мухлиси дастаи Челси будам ва боқӣ мемонам. Ғайр аз Челси дигар ба ягон дастаи Англия гузаштани ман фоидае надошт. Беҳтарин бозингарон барои ман Клод Макелеле ва Нголо Канте ҳастанд. онҳо аз ман беҳтар буданд, вале ман кӯшиш мекунам ки бо заҳмату талош ба сатҳи онҳо бароям ва мисли онҳо дар хатти ниҳимояи такягоӣ беҳтарин бозӣ нишон бидиҳам. бозӣ бо Ливерпулро тамошо кардам. футболбозони нави Челси худро хеле олӣ нишон доданд. мехоҳам ҳарчи зудтар ба ҳаят пайваста барои бурдбориҳои тим кӯмаки бузург расонам. мехоҳам ба Челси ҷоизаҳои зиёд дорам, гуфт Кайседо. ин яке аз сагаҳои беҳтарини трансферӣ буд. акнун қиматтарин трансфери чемпионати Англия маҳз ба номи Мойзес Кайседо рабт дорад. 116 миллион евро, ҷамъи 18 миллион евро бонусо. бо чунин арзиш то ҳол ягон бозингар дар чемпионати Англия аз як даста ба клуби дигар нарафтааст. ба ҳамин тамом воридам ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обунок шуданро аз ёд набароред. бо шумо бисёр вақта Муҳаммад Гайров хайбардорон дар паноҳи Аллоҳ.